ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб. Имрӯз 18 ноябр соли 2025 сол. Як квартираи фурӯшӣ арзон аст дӯстон. Ма гап мезанам, баъдан боз соҳибхона худаш фаҳмондагие бачо. Просто нархи зур, нарх дар ахирай. Аввал хушруб тамошо кунен, квартира ки ҷудай, чӣ хелияй, чанд сумай, ҳамаша мегем иншоалло. Майли бачо азиз. квартираи фурӯшии мо дӯстон дар ноҳияи Рӯдакӣ, маркази ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, рӯ ба рӯи бозори Сафина ҳаст ку ана ҳамуҷа қарор дорад бача азиз. Хоб доми мо 10 этажаҳай хона дар 4 этаж қарор дорад дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ, рӯ ба рӯи бозори Сафина. Духонага масоҳати 48 квадрат. Рақамҳои соҳибхона мегзорам, ватсапа мегафон мегзорам, бо далши акақати чахчах кунен. Ма оиди хона камтар маълумот метам, боз соҳибхона мефаҳмонам бача азиз. Новостройка коробка, иҷозати ремонт ҳастай. Дар наздикӣ ҳама чӣ ҳаст, аз ҷумла мактаб, садик, бозор, балниса, любой транспорт ҳаст. ҳуҷҷат шартнома, фақат наличи сум дар корай. хоб наздикӣ коллеҷи тиббӣ, мактабу садику бозор ҳамаш ҳастай. об свети доимӣ ҳастай дӯстон азиз. хулоса ки бо далши худтон ба видеора ба овози соҳибхона тамошо кунен, баъд ахири видеода нархша мегем, чахчах карда бигирем бачо. баъдан ман рақамҳоро мегзорам, рақамҳои худма барои реклама. чизе ки дорем бачо, мадан муроҷиат кунен. барои реклама Саудо ТВ ҳай. ин соҳибхона боша агар рақамҳои ҳами соҳиби ҳами квартира бачо. хулоса далши худтон видеоро аз аввал хушрӯ ба овози соҳибхона тамошо кунед бачо. имкон боша лайкотона монен, хоҳишай ҳаматон бачо. ҳамин навори мо лайка зиёд гира, худо хоҳад видео тоб мерава, хона савдо мешавад. Binaysa aysini nişanda biliyor. Mutaqatmiyor. Cenaloga. İsmera kam tadiga buzuri kalına, iyice buzuri Safina. Hamidi. İyi xonay mo. Onun zdaniye özü etkiş bu meran durumu şanışım tu. Ye uparagişe. Tam ray kalına buzur. گاه که ساختمون رفتیسه خیز رفتیسه ساختمون یادمون پس شلو که بود میشوه پول نی تحتش پول مگزینو میشوه همونجا نمی 4 etaje ремонт رفتیسه نگیره بو کافیلشو بزنم اینا جورا اینا نه که نیجا جیمو کوروی وازمیشه پول بود کردیم ایش خونه спальнишай фон хойдai кагинҷа ятреза инхе инай хонаи калунша фон ха диди ҷа хонаи шашбасаи хойдаи иси бузур инайҷа бузурай мустаракш музданида Темураимов зиндагӣ мекунад инайҷа бузур ина иҷа нига иҷа мерем. хоб корои ин иҷа кухниша ки хай бо буфорат ира хона мекунӣ желани худат зависини ай потолок матолок инай баняшай корои сантехникиша мо буд кардагим шкатур кардаги стяжкаша кардагим на монтаж свет ҳамаш ҳаст. инаҷа ҷои ҷангш инаҷа калидори калон калидори кушод иҷа ҷои чизош ҷа симои телефона ҳама чиз кашидагие ҳама то интернет телефон ин антена ҳама ҳаст. инаи хонаи калон инаи калидор рӯпарӯ кухни тамоми қоидааш қатина чӣ хеле ки мефорад бо ягон саволе ки боша марҳамат.